қазоқистон ва тоҷикистон тасмим доранд табодули молу колоро то $2 миллиард боло баранд. Мурат Нуртлеу, муовини сарвазир ва ҳамзамон вазири корҳои хориҷии Қазоқистон, дар поёни сафари расмиаш ба Тоҷикистон ва баъд аз мулоқоташ бо раиси ҷумҳур ва вазири корҳои хориҷии Тоҷикистон ҷузъиёти рушди ҳамкориҳоро эълон кард. Казахстан входит в тройку крупнейших торговых партнеров Таджикистана. С удовлетворением отмечаю. Қазоқистон ба се кишвари бузургтарини ҳамкорони тиҷоратии Тоҷикистон шомил мешавад. бо қаноатмандӣ таъкид мекунам ки солҳои ахир табодули молу коло миёни кишварҳои мо бо устувор бештар аз $1 миллиард ташкил медиҳад. барои иҷрои дастури сарварони давлатҳоямон дар мавриди ба $2 миллиард расонидани табодули молу коло мо соли гузашта харитаи роҳро ба тавсиб расонидем. барои иҷрои дастури сарварони давлатҳоямон дар мавриди ба $2 миллиард расонидани табодули молу коло мо соли гузашта харитаи роҳро ба тавсиб расонидем. В прошлом году мы подписали соответствующую дорожную карту. Қазоқистон мехоҳад тиҷораташро бо кишварҳои ҷаҳон аз ҳисоби содироти паровоз ё пешгарди қатораҳо, маҳсулоти хати роҳи оҳан ва гандуму орд то $190 миллиард расонад. ҳамчунин дар гуфтушунидҳои ӯ масъалаи харидории барқ аз Тоҷикистон дар ояндаи наздик баррасӣ шудааст. Мы согласились с тем, что таҷикско-казахстанское мо ба ин нуқта розӣ шудем ки ҳамкориҳои энержӣ миёни Тоҷикистон ва Қазоқистон дурнамои васеъ дорад. ба тавофуқ расидем ки корҳои баррасии имконоти фаннӣ ва шартҳои тиҷоратии интиқоли нерӯи барқ аз нерӯгоҳи барқи обии Роғун ба Қазоқистон дар солҳои наздик сурат бахшида шавад. электроэнергии, вырабатываемой Рагунской ГЭС. гуфта шуд ки феълан 80% содироти меваву сабзавоти Тоҷикистон ба Қазоқистон рост меояд. ҳамчунин дар ин дидору гуфтугӯҳо шароити буду боши муҳоҷирони кории тоҷик дар Қазоқистон низ баррасӣ шудааст. Қазоқистон яке аз содиркунандагони асосии орду гандум ва маводи сӯхт аз ҷумла гази моеъ ба Тоҷикистон мебошад. дар ин нишаст хабар дода шуд ки Қосимҷомар Тоқаев раиси ҷумҳури Қазоқистон моҳи августи соли ҷорӣ ба Тоҷикистон сафар хоҳад дошт. бо вуҷуди қаноатмандии ду ҷониб ҳамкориҳои сиёсии онҳо дар ҳоли ҳозир бар иқтисодӣ бартарӣ доранд, он ҳам дар пасманзари ҷанги Русия дар Украина ки ҷомеаи Қазоқистонро нигарон нигоҳ медорад.